телеграм канали Датаҳаб навиштааст, аз оғози соли равон нархи хона дар биноҳои навсохти Алмаато тақрибан 8% боло рафтааст. дар остона ин рақам камтар ба беш аз 4% баробар будааст. онҳое ки талош доранд то ҳадди ақал қисме аз пулро барои пешпардохт ҷамъ оранд, мегӯянд аз имкони расидан ба орзуи худ ҳарчи дуртар мешаванд. ҷамъ кардан номумкин аст. ман 250 000 танга маош мегирам, вале ин намерасад. бояд миллион кор кард то тамоми хароҷот бароварда шавад ва боз миқдоре дар дастат монад. агар камтар бошад, албатта мушкил аст. агар ин хелнигарӣ албатта нархи хона боло меравад, пули мардум ба ин намерасад, вале агар кори хубтар бошад ва як одам дар оила кор кунад, фикр мекунам 700-800 000 кофӣ аст. ба ҳисоби миёна нархи хонаи дуҳуҷрагӣ аз 20 миллион танга сар мешавад. барои пешпардохт тақрибан 20-30% маблағ лозим аст. вале агар маоши ту 250-300 000 аст, чӣ тавр барои пешпардохт мешавад пул ҷамъ овард? оилаҳои ҷавон барои 25 сол ипотека мегиранд. албатта бо нархи гарон, ҷавонон дигар ягон роҳе барои харидани хона надоранд. аз болоравии беназми нархҳо дар парлумон ҳам нигаронӣ карданд. вакили қазоқ Бахтиҷон Бозорбек гуфт, беш аз 20 сол аст ба бинокорон дар ин кишвар имтиёз пешниҳод шудааст. бо ҳадафи коҳиши нархи хона, онҳо аз пардохти андоз аз арзиши иловагӣ озод шудаанд. вале дар ниҳоят ширкатҳои сохтмонӣ на танҳо натавонистанд нархҳоро поин нигоҳ доранд, балки онро 21 баробар боло бурдаанд. зоҳиран талоши ниҳодҳои давлатӣ барои сокинони оддии Қазоқистон бенатиҷа монд. ҳукумат аз соли 2001 ҳимояву пуштибонӣ мекард ва мутаваҷҷеҳ нашуд ки чӣ тавр ба лоббисозӣ ба фоидаи ширкатҳои сохтмонӣ сар кардааст. аксари бинокорон дар ин давра бо истифода аз ин ки аз молиёт аз арзиши иловагӣ озод буданд, ба феҳрасти Forbes шомил шуданд. баъзеҳо дороиҳои худро ба хориҷа бурданд, барои бархеи дигар имтиёзот кофӣ набуд ки ба фиреби харидорон даст заданд. Серик Ҷумангарин, муовини сарвазири Қазоқистон, ин иштибоҳро эътироф кард ва гуфт нақша воқеан ҳам ба ҳам зад. аммо вай пешниҳоди як вакили маҷлисро ки гуфт ширкатҳои бинокор бояд водор карда шаванд ки пули аз ҳисоби озодии андоз ба дастовардаро ба буҷа баргардонанд, рад кард. Ҷумангарин гуфт озод кардани соҳибкорон аз андоз тасмими худи мансабдорон буд. тиҷорат ҳамин аст. ҳама чӣ аз он вобаста аст ки давлат чӣ имтиёз медиҳад. ширкатҳои сохтмоние ки аз андоз озод буданд, дар ниҳоят 2 ё 3 баробар даромад мегиранд. ва мо тартиби нархгузорӣ барои 1 метри мукаббро намебинем. чунин маълумот дар дастрасии озод нест. дар ҳукумат изҳор доштанд ки сар аз соли 2026 аз шевае кор хоҳанд гирифт ки имкон медиҳад нархи хона танзим шавад, вале ҷузъиёти онро ошкор накарданд. то он замон болоравии нархҳо идома хоҳад кард.